боз тасмим гирифтан ҳама чиза продлит бикунанд. ва мақсади ин чиза ташкил кардан дар Федератсияи Русия шаҳри Москва. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунем. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. аввалан хотиррасонтон мекунам ки кадом нафари шумо мехоҳем будонен аз Россия депортатсиятон кардагиян ё ки не, номерои WhatsApp мебурад бинависонен, проверка запрет мекунам. чхеле ки медонен, рейд дар Федератсияи Русия саршидагӣ аст ва бисёри аллакай дар ин масъала дарак дорем, информатсия дорем, лекин дар иҷа як информатсияи имрӯзаи нав мехоҳам барои шумо бугӯм ки боз тасмим гирифтан ҳама чиза продлит бикунанд. яъне аз рӯзи 1 то 10 муқаррар шидагӣ ба 10 рӯза рейд, амалиёти нелегал ва ҳамира хостанд ки бозам бисёртар кунанд, продлит бикунанд. дар ин рейдҳо киҳо иштирок мекунанд? Коркунои милитсияшон ва нозирони роҳ. дар куҷоҳо мекунанд ҳамин проверкаҳоро? Дар стройкаҳо ва объектҳои калон, складҳо ва кафеву ресторанҳо. ва ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия қарор доред, шумо бояд ҳатман ба хитон дошта бошед паспорт, регистратсия, патент ва трудовой договор. дар ҳолати дастгир кардан дар раҳрӯ, дар кафеву ресторану дигар ҷоҳо ҳамин чизоро аз шумо пурсон мешаванд. ва мақсади ин чиза ташкил кардан дар Федератсияи Русия шаҳри Москва дастгир намудани муҳоҷирони ғайриқонунӣ мебошад. ногуфта намонанд, нозирони роҳ шам низ ҳуқуқ доранд ки шуморо тамоми ҳуҷҷатотона проверка кунанд. вақте ки дар роҳ ба мошин мисол мантон мекунанд, права аз шумо талаб мекунанд ва паспорт талаб мекунанд ва мақсад отпечатки пальци метавонанд талаб кунанд, проверка кунанд ки оё шумо ягон проблема доред ё ин ки надоред. ҳамин чизоро хуб ба назар бигирем бародарои азиз. рейд ҳозир сахт рафтесай. касое ки дар Федератсияи Русия шаҳри Москва ҳастен, аввалан ки дар ҳар ҷое қарор дорем, қонун ва қоидаҳои уҷара хуб риоя кунед. документотона сари вақт тахл бикунед. ва касое ки документ надоред, дар ҷойҳое ки одам бисёрай, мисол гаштугузори беҳуда накунед то як сабук шидан шавад. ва ҳама ҳолатда документотона 100% кунед барои дилпир будани хитонай, чунки қонунӣ будани шумо и плюс ва манфиати шумо мебошад. хостем ин информатсияро ба маълумоти шумо бирасонем. видеоро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.